мисол патент надоранд ё регистратсия надоранд, меброяд ва причина шида метавонад ки дурӯғгӯ ки бошанд ба чӣ хотир медрои тамошо мекунӣ. ман як фарзанд дорам, ҳоло мактаби миёна мехонад, синфи 8. салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. дар мавзӯи вазъияти аэропортҳо суҳбат мекунем. бо диққат тамошо кунед, ҳатман як дона лайк бимонед. нафарҳое ки дар Россия қарор дорен ва бихоҳед ки границаи Қазоқистон сафар кунед бо ширкати боваринок ва нархи арзон, рақамошон рӯи экранда меброяд, занг бизанед, бо аз номи мо ки гап задед, бо нархи арзонтар қати шуморо мебаранд границаи Қазоқистон. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо. дар фурудгоҳи Домодедово даҳҳо муҳоҷирро ба таври дастаҷамъона аз Федератсияи Русия ихроҷ карданд. инчунин гуфта мешавад, тафтиши ҳуҷҷатҳо то айни ҳол вуҷуд дорад. шоҳидони воқеа ихроҷи ҳудуди 100 шаҳрванди хориҷиро дар фурудгоҳи Домодедово наворбардорӣ карданд. дар наворҳо дида мешавад, ки мақомоти Русия мардону занонро бо марши гурӯҳӣ ба минтақаи парвоз мебаранд. ин гуфта мешавад, ки рӯзи 11 октябр дар фурудгоҳи Домодедово ба назар мерасид ва айни ҳол дар Федератсияи Русия рейди нелегал 2024 патоки дуюм то айни ҳол идома дорад. яъне ба ҳамаи мо шумо маълум астае, ки дар Федератсияи Русия рейди муҳоҷирон идома дорад ва инчунин рӯзи 11 октябр як гурӯҳ шаҳрвандони хориҷиро бо тариқи фурудгоҳи Домодедово аз Федератсияи Русия ихроҷ намуданд. бисёртар ихроҷ намудани шаҳрвандони хориҷӣ аз сабаби надоштани ҳуҷҷатҳо мебошад, яъне ки қонунгузориро риоя намекунанд. хуб мисол патент надоранд ё регистратсия надоранд, ба ҳамин хотир ҷиддӣ назорат рафтесаю депортатсияшон кардесанд. ва инчунин гуфта шуд, ки дар фурудгоҳҳо низ то айни ҳол тафтиши ҳуҷҷатҳо вуҷуд дорад. ҳар як шаҳрванди хориҷие, ки ба Федератсияи Русия ворид мешавад, мисол паспортошо проверка мекунанд, телефоношо проверка мекунанд, умуман ягон причине набоша, ки аз рейс бигардонанаш, баъдан иҷозат метиҳанд, ки ба Федератсияи Русия ворид шаванд. то ҳатто яке аз причинаҳои аз рейс гардондан ҳамин мебоша, ки вақтҳои пеш агар ягон штрафа споридагӣ набошен, мондагӣ боша ягон штраф пардохт накарда, ҳамин ба номи фамилияи шумо вақти тафтиш кардан меброяд ва причина шида метавонад, ки шуморо ба Россия роҳ натиҳану мисол обратно равонтон бикунанд, яъне ки аз рейс мегардонанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб гирем. агар ягон нафари шумо бихоҳед, ки дар Федератсияи Русия дистансиони дарс бихонед дар шаҳри Москва ва соҳиби студентский билет бишен, рақаме ки рӯи экран меброяд, бинависед дар WhatsApp-аш, аз номи мо гап занед, шуморо дастгирии хуб мекунанд, мисол ҳуҷҷатҳо торӣ мекунанд, метиҳандтон ва кору фаъолият ҳам мекунед, бо дистансиони дарс ҳам мехонед. Дилшод Раҷабов нависонда. ассалому алайкум. агар штраф дошта бошӣ административнӣ, вақти аз граница гузаштан запрет мемонанд ё ин ки не? пешакӣ раҳмат. мо ҳозир дар ҳамин мавзӯъ гап задем, ки яке аз сабабҳое ки аз рейс мегардонанд ҳамин штрафҳоро пардохт накардан мебошад. ба ҳамин хотир шумо штрафҳоро сари вақт пардохт кунед, ки ҳамин хеле мушкилӣ болои сари шумо набиёяд. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон. ман як фарзанд дорам. як таи дигаи акама ба номам гузарондам. мара хизмат мебаранд ё не? илтимос ответ медодем. не. аллакай шумо соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб менен, қонунӣ мисол документални ба номи худтон кардагӣ бошен, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошен. ҷорҷ нависонда. бовар накунед, ҳамаш 100% дурӯғ. блогер ин калимаи дурӯғ. хай калимаи дурӯғ ки бошад, дурӯғгӯ ки бошанд, ба чӣ хотир медрои тамошо мекунӣ? ҳоло ки ягон чизе аз пеши худмон мо ҳеҷ вақт гап назадем. ҳар чизе ки информатсияи даставерӣ мешавад, мо видео мекунем, ба маълумоти шумо мерасонем ва хоҳиш мекунем, ки биёен ҳамхеле бадбинӣ ва ҳамхеле кинаҳоро аз дили якдигар дур кунем, то мақсад пеш бирем. шумо ба ҷое ки як бародари худтонро дастгирӣ бикунед, ман аз шумо ягон чиз талаб накардам, ягон чизи зараровар пешниҳод накардам. ҳар чизе ки пешкаш мекунам, барои манфиати шумо мекунам ва ҳар касе ки моро дуруст мефаҳмад, тоғрӣ мефаҳмад, аз замин то осмона миннатдор ҳастем. дигар ягон чи лозим нест ба мо. як нафари дигар нависонда. ассалому алайкум бародар. ман як фарзанд дорам. ҳоло мактаби миёна мехонад, синфи 8. ман метавонам ӯро сардори оила гузаронам, то ин ки ба хизмати ҳарбӣ набаранд. ҷавоб медодем, бисёр хурсанд мешудам.
агар дар ҳақиқатан як фарзанд боша, мақсад аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. вақте ки сину солуш мераса ба 18 солагӣ, шумо метавонед ки рафта дар қайди военкомат бимонед, барое ки повистка набиёяд. Абдурахмонов нависонда: ассалому алайкум брат. Патента мегӯянд дигар ба кор намерава, рост аст? Не, ин гап асос надорад. Чанде аз шаҳрҳои Русия ҳастанд ки просто маҳдудиятҳои нав ворид кардастанд барои кору фаъолият карданшон. Патент дар ҳама ҳолат ба кор меравад. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Соломон. Ман дар Москва 5 моҳ кор кардам бе документ. Маро аз ҷои кор гирифта бурданд, штрафи 5000 карданд, баъд видварения доданд. 10 рӯз муҳлат ай Москва буроен. Ман ҳамон муҳлати гуфтагишда буромадам, штраф аплатит кардам. Ман ҳозир дар ватанам метавонам рафта. вақте ки шуморо видварения мекунанд, ин аллакай маънои уро дорад ки бигӯем шуморо запрет на въезд кардагиянд, мумкин 1 сола кардагиянд, мумкин 3 сола кардагиянд ва шумо сразу обратно наметавонед ки ба Россия биред, то вақте ки видварениятон муҳлаташ ба охир нарасад. Сидиқов нависонда: салом, мошин солаш 1996 2000 боша мумкин е дар Тоҷикистон. мошинои кӯҳнаро растамошка кардан иҷозат нест. ҳамчун меҳмон агар биёен, бале иҷозат ҳаст, лекин ворид карданӣ бошен аз соли 2013 боло дар гумрук растамошка мекунанд ва баъд иҷозат метиҳанд. Хусрав нависонда: салом, патент 9000 мешавад. дар бораи боло рафтани нархи патент ё чанд ҳазор рубл шиданаш ҳозирашда ягон информатсия нест дар ягон ҷо. ин чиз баъди соли нав ба назар мерасад, яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки ҳар сол баъди соли нав нархи патент дар тамоми шаҳрҳои Россия қимат мешавад. ҳозирашда ягон информатсия нест, бародари азиз. хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. RenderForest.com